Кубин китоби мана қатишу бурдӣ. Момаи Султонбибӣ Миргуловаи 90-сола китобхониро бисёр дӯст дорад. Беайнак мехонад, китобро аз худ дур намекунад. Кадом китоберо дӯст дорад, онро ба такрор мехонад. Ҳоло дилбастаи китоби «Пири фалаксароёни» Ҷумъахони Сайдалӣ шудааст. Одина Ҳошима. Одина Ҳошима. Ина як вақт Шоҳнома дашаспидаёдам хеле. Момаи Султонбибӣ дар Дарбоз таваллуд шудааст. Дар хурдӣ ҳукумати Шӯравӣ хонаводаашро ба ноҳияи Москва, Ҳамадони имрӯза, кӯч додааст. Ҳоло ҳамроҳи фарзанди чаҳорумаш дар деҳаи Файзобод зиндагӣ мекунад. Мегӯяд, то синфи чаҳор хонд ва аълохон буд. Падар Султонбибиро дар 12-солагӣ ба шавҳар додааст. Бо ҳамин аз таҳсилу хондан боз мондааст. Синфи панҷа хондаму шаша 4 моҳ шум додан. Пешқадами бигум, ки талабои мактаб мон будам. Баъди издивоҷ ба кори саҳро машғул шудааст. Рӯзномаву китобҳоро бо худ ба саҳро мебурдааст. «Шоҳномаи» Фирдавсиро бо назму насраш хондааст. Китоби таърихи Дарвозро як соли пеш ба охир расондааст. Рубоиҳои бисёр медонад ва шеър ҳам мегӯяд. Э дӯст, муҳаббати забурӣ дорӣ ту, тоқати ҳамшиштани дурӣ дорӣ. Дилгир ҳастум ба рафта дер омаданат, и доғи ҷидогӣ ай залулӣ дорӣ. Акун басам ай Москва, ки мома, як шеърм бигӯ. Ами байда гуфтам: адарам ҷуни момам бумбурме. Шавҳари момаи Султонбибӣ соли 1980 вафот кардааст. 10 фарзанд ба дунё овардааст ва се тои онҳо даргузаштаанд. Ҳафт фарзанди дигараш донишманду коргаранд. Китобхонӣ дар хонаи момаи Султонбибӣ ба як расм табдил ёфтааст. Писараш мегӯяд, ки одати хуб ба келинҳо ҳам сироят кардааст. Китобхонӣ ҳамин модарам буд, ки дар хонадон ҳамин як анъана шуд. Модар ҳозир оилаам китоб мехонад, фарзандом китоб мехонанд, келинҳо ҳам хеле аллакай шурӯъ кардиян, мехонанд. Кормандони ҷамоат ҳам мегӯянд, ки ҳафтае нест, ки аз китобхона ба ӯ китоб набаранд. Ҳам синфи фарзанди ӯ кас будам ва аз хурдӣ якҷо фарзандаш қати ки хонааш мерафтем, медидем, ки ин модари мушфиқ ба китобу китобхонӣ майлу шавқат, рағбати зиёд дорад. Худаш мегӯяд, мисли 5 соли пеш агар қувваву тавон медошт, дар озмуни шеърхонии «Фурӯғи субҳи доноӣ» ширкат мекард. Мегӯяд, одати китобхониро ҳеҷ гоҳ тарк нахоҳад кард. Одати хубе, ки бисёриҳо дар Тоҷикистон фаромӯш кардаанд.